вакили Думаи давлатии Русия Михаил Матвеев пешниҳод кардааст, ки диаспора ё ҷамъиятҳои миллӣ дар Русия агар дар кори онҳо шаҳрвандони хориҷӣ иштирок ва рамзҳои давлатҳои бегонаро истифода кунанд, бояд иттиҳодия ном дода агенти хориҷӣ эълон шаванд. Додгоҳҳои Русия баъди ҳуҷуми артиши ин кишвар ба хоки Украина ҳазорҳо созмон ва шахсиятҳои алоҳидаро тамғаи баҳсбарангези агенти хориҷӣ доданд, чун ошкор зидди ҷанг садо баланд карданд. Як раҳбари ҷамъияти тоҷикон дар Русия, ки собиқаи беш аз 30 солаи кор бо муҳоҷиронро дорад, даъвои вакили Думаи давлатиро беасос номид. Исми ӯро бо далелҳои амниятӣ нашр намекунем, вале дар шарҳи назараш рӯзи 26 июл ба радиои Озодӣ ӯ гуфт, бар асоси қонунҳои амалкунандаи Русия танҳо шаҳрвандони ин кишвар ҳаққи таъсиси ҷамъиятҳои миллиро доранд ва кори ин созмонҳо ҳам бар асоси қонунҳои Русия ба роҳ монда мешавад. ӯ гуфт: ҷамъиятҳои миллии тоҷикон дар Русия аз замоне пайдо шуданд, ки мардуми мо ба инҷо гуреза шуда омаданд. онҳо ҳеҷ ҳуқуқе надоштанд. маҷбур шудем, ки ҷамъият бисозем ва аз ҳамин одамон дифоъ кунем. инҳоро милисаҳо мезаданд, ба хонаҳояшон медаромаданд, пулҳояшонро мегирифтанд. имрӯз акнун боз ҳамон корҳо сар шудааст. поймолкунии ҳуқуқи шаҳрвандони Тоҷикистон дар Русия. дар дигар давлатҳо баръакс ба инҳо кор медиҳанд, мехононанд, хобгоҳ медиҳанд, ҳуҷҷатҳояшонро дуруст мекунанд. баъди ҳамла ба толори консертии канори Москав 22 март ва дар қатли 144 нафар гумонбар шудани асосан шаҳрвандони Тоҷикистон, мақомот дар Русия ҳамаҷониба фишору саркӯби муҳоҷиронро шадидтар карданд. аксар ташаббусҳои нав барои маҳдуд кардани шароити будубоши коргарони хориҷӣ дар Русия бо меъёрҳои ҳуқуқи инсон дар ихтилоф аст. дар авҷи буҳрони саркӯбҳои муҳоҷирон моҳҳои апрел ва майи имсол, вазоратҳои корҳои хориҷӣ ва муҳоҷирати Тоҷикистон аз шаҳрвандон даъват карданд, ки муваққатан ба Русия нараванд.